дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадин. Барои қисми нӯҳуми барнома баромаданаш бояд мо якдигарфаҳмӣ дошта бошем ва вақте ки мо навора мепартоем, шумо бояд дастгирӣ кунед, лайк ва фикри ақидатонро нависен ва бар рафиқон дӯстони худ фиристонед, то ки боз мо бисёртар шавем. Акнун имрӯз ба ҳама расонданем ки бародарони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, дар канали нави мо, канали хабарҳои нав қисмҳо меброяд. Дар ин канал боша, ҳар як маълумоте ки боша дар ин канал меброяд. Канали як таҷик барои универсалия, ҳама гап хабарора дар ҳамиҷа меброрем. Як духтарак дар шаҳри Екатеринбург, худо баракат та ҳамин мардаме ки дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунад, хеле мардами бо фарҳанганда мефаҳмидагиянд ва шояд ки ҳисобе ки шояд ман аз шаҳри Екатеринбургу маро мешиносанд ва шояд ки бовар кунанд. Ба ҳамин хотир аз шаҳри Екатеринбург бисёртар шуд духтарҳо. Шояд ки аз ҳамин сабаб бошад, шояд ки духтарои шу мекардагӣ ва шавҳар мебиромадагӣ, духтарое ки ба роҳҳои бад намерафтагӣ дар шаҳри Екатеринбург шояд бисёртар бошад ки бисёраш муроҷиат мекунад ки бародарҷон, хай мақсад мо дар ҳақиқат ҳамин зиндагӣ хуб надидем, мақсад ҷудо шудагем, бо фарзандонмон бефарзандонмон ҳаст, бо духтаре ки тамоман шавҳар кардагӣ нест. Ман ситуатсияи зиндагишона мегӯям, да, примерно, не то что гапҳои вайора. Аз ҳамун ҳисоб муроҷиат мекунанд бисёртар дар шаҳри Екатеринбург. Баъд аз шаҳри Москвам ҳастай, шаҳри Москвадам биромадагӣ ҳастай. Баъдан аз дигар шаҳрҳо чӯ таман нашнидестам, нафаҳмидестам, надидестам ки ягон кас муроҷиат кунад. Чӣ фикр мекунед ки дар дигар шаҳрҳо нестад духтаро ки бешавҳар? дӯстони азиз, бародаромон хеле зиёд шудагиянд, 70 чанд нафар шудагиянд, ҳамашон мехоҳанд ки оиладор шаванд. Баъзеаш мақсад тамоман зан гирифтагӣ нестанд, духтарои хона кофтестанд, баъзеаш зан гирифтагӣ ҷудо шудагиянд, мехоҳанд ки зиндагишона боз барқарор кунанд ва зиндагишона пеш баранд. Боз ҳаст бародароне ки фанду фреб хӯрдагӣ ҳастанд, ба як орзуҳо зан гирифтагиянд, хай фанду фреб хӯрдагиянд. ҳисоби занакҳое ки дар Россия гаштагӣ, дар Тоҷикистон гаштагӣ, чашмошон кушодагӣ, баъзе мардакҳоро писа намекардагӣ. хай бародаро гуфтанд ки мақсад мо хеле бояд гап занем дар бораи ҳамин хел чунин занҳо. хай мо наметавонем ки мақсад зани тоҷикро пас занем, ба хотире ки модари мо худаш зани тоҷик ҳаст. Ба ҳамин хотир ҳамаи апаву хӯҳароро ман илтимос мекунам ки шарм надошта, изо накашида, моро ҳамчун фарзанди падар қабул кунед ва муроҷиат кунед. Мо ҳеҷ маҳал сирра асрори шуморо ба як каси дигар намефурӯшем, наметиҳем. Мақсад фақат ҳамон бачаҳое ки зангир ҳастанд муроҷиат кардагиянд, мо мефиристонем, дар бораи шумо маълумот мефиристонем ки ман ҳамин духтарак ҳастай дар Москва ё ки дар ҳамиҷа соли таваллудаш ҳамиқа шавҳар кардагӣ ё кардагӣ нест, ё духтари хона аст, ё ки мехоҳад мақсад ҷудо шудагӣ аст, мехоҳад ки боз барқарор кунад зиндагиша. мо албатта чӣ кор мекунем, пешкаши ҳамин бародаро мекунем. Яке аз бародаро мақсад шумо писанд меояд, ҳамин характери шумо, ҳамин историяи шумо. мода менависа бародар, ҳамин духтар мода маъқул аст, чӣ хел кунем? Баъд мо ҳам суҳбат мешавем, бародарро суратша мегирем, номерои телефонша дар борааш маълумот мегирем, шумода мефиристонем. шумо мебинед афта андомаша, ранги намудаша, сирхи сафедиша, соли таваллудша, зан дора надора, дар ягҷо кор мекуна, ҷои истиқомат дора надора, ҳамаша менависа. баъд шумо худтон менависен, худтон смс менависен, ё ки вай бачаро мегӯем, мақсад мада мегӯем ки ҳамон бача бояд шумода нависа. ман мегӯям ака ҳамин духтарак мақсад шуморо интихоб кардагия, метавонед ҳавайда нависен. он бача амонат мегӯяд ки мақсад мо бародарҷон ҳамин хел одаме ҳастем ки мақсад сирри асрори ҳамин духтара баъд аз ҳамсуҳбат шудан, агар маъқул нашидан якдигарда пинҳон мекунанд. ҳамин хел як ҳамсуҳбат мешавед, қабул кардан духтар, агар қабул кард мекунад, ё ки шумо қабул карден мекунед, накарден мегӯем ки хай таваккал ба худо, якдигартон овози чия чорни список ё заблокировать. Тамом. ин ҳамин қагапу хабар.
ба ҳамин хотир ман боварӣ дорам ки дар тамоми гӯшаву канори рӯи дунё моро тамошо мекунанд ва гӯш мекунанд. хеле ва хеле ҳам зиёд моро тамошо кардагианд, аз чандин солҳо ҳастанд апаву хуҳаро ва каме шубҳа доранд ки мо баъзеашро расмша дар болои экран мегузорем. ҳатто бачаҳо ҳам хеле шубҳа доранд. ман чандин шаб мегӯм ки дидем ки ягон каса мо болои экран биромардем. қасобо екатеринбург чӣ хеле ки шумо фикр ақидаша дидем. вай бародар маро рости гап дар сурат нашнохтааст. хиёл каст ки ҳамин бачаҳоро хеле мебирорӣ, барои чӣ духтароро намебирорӣ? Ки ман гуфтам ки ман шахсан ин сурати худм аст, ман примерно так навистам, аммо шумо ягон таи шуморо болои экран намебирорам. барои ҳамин муроҷиат кунед. номерои телефони ман 982 69 55. дар описания дар главни страничка менависам. ватсапда нависен. касе ки хоҳишманда марҳамат ватсапда нависад. аз ҳамаи апаву хуҳарон илтимос мекунам ки ҳамчун фарзанди падар бовар кунед нависед. худо нигаҳбонтон бошад.